برادرکان، خواهرکان و تماشابینان عزیز تلویزیونی بهارستان، نشر نوبتی برنامه دونویک است. منظور شما باید گویم که برنامه امروزه ما خیلی شوق‌آور خواهد بود، زیرا ما در این برنامه نفرانی را دعوت نموده ایم که غالب آزمون و اشتراکچیان فعال آزمون شهری دونویکند. باید با آنها از نزدیک شناس می‌شویم. имрон 7 сола аст. Писараки чақон ва хушчақчақ мебошад. Озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамътар карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ мебошад. Дар озмуни шаҳри донояк имрон соҳиби ҷои дуюм гаштааст. омина 7 сол дорад. уни зеҳни тез ва нутқи бурору дуруст. омина низ ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро ҷамътар карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. омина дар озмуни шаҳри донояк дар 10 гунаи беҳтарин дохил гаштааст. муҳаммад дониши хеле хуб дорад. шеърҳои зиёдеро аз бар кардаасту нутқаш хеле буро аст. муҳаммад низ имсол ба мактаб меравад ва мехоҳад дар оянда муаллим шавад. муҳаммад иштирокчии фаъоли озмуни шаҳри донояк буда ба 10 гунаи беҳтарин дохил шудааст. мустафо писараки боодобу ширин сухан аст. зеҳни тез ва нутқи буро дорад. дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. мустафо дар озмуни шаҳри донояк сазовори ҷои сеюм гаштааст. салом бачаҳо. Салом. бачаҳо, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст. ҳар шарт бошад аз 4 саволӣ иборат аст. ҳар нафаре ки аввалин шуда даст мебардорад ва ба саволи пешниҳод намудаи ман ҷавоби дуруст мегардонад, соҳиби 1 хол мегардад. саволҳои шарти аввали барнома аз машғулиятҳои математикӣ омода шуданд. агар омода бошед, саволи аввалро мехонам. омода ҳастед? Бале. ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. хуб, саволи аввал чунин аст. бо диққат гӯш кунед. дар табақча 6 дона олу буд. аниса 1 дона ва додараш 2 дона олуро хӯрданд. модар боз 6 донаи дигар овард. дар табақча чанд дона олу боқӣ монд? марҳамат, мустафо. Дар табақча 9 дона олу монд. мустафо, кани ба мо фаҳмонед ки чӣ гуна дар табақча 9 дона олу боқӣ монд? Дар табақча 6 дона олу монд. Як ташро аниса хӯрд, 2 та дигарашро ба додараш дод. аз 6 3ро гирем 3 мемонад. модараш бо 6 дони дигар овард. дар табақча 9 дона олу монд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. саволи дуюм чунин аст. вақте аниса 3 пиёларо шуст, дар назди об боз 3 пиёлаи дигар боқӣ монданд. чанде пас модараш боз 4 зарфи дигарро овард. дар назди об ҳамагӣ чанд зарф шуд? марҳамат. дар назди об 10 то зарф шуд. чӣ хел 10 то? аз куҷо пай бурдед? аввал 6 то пиёла буд, духтарак 3 тоашро шушт, ба модараш 4 тои дигар монд. ҳамагӣ 10 то зарф шуд. агар 3 то пиёлаи шуштагиро ҳисоб накунем, 7 то зарфи ношута монд. офарин, имрон хеле шарҳи хуб доданд. ба мо ҳам зарфҳои шуштаро ҳисоб карданд ва ҳам зарфҳои ношустаро. хуб, саволи сеюм. аз 1 то 20 ва баръакси онро ҳисоб кунед. марҳамат. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. баръакс шуморед. 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 5 4 3 2 1. офарин, аҳсан ба шумо. хуб, саволи чорум. далер ва рустам ба боғ рафтанд.
далер 12 дона себ чинд. Рустам бошад 7 дона камтар. Рустам чанд дона себ чинд? Марҳамат Муҳаммад. Рустам 5 дона себ чинд. аз куҷо пай бурдед ки Рустам 5 дона себ чиндааст? далер 12 дона чинд. Рустам боша 7 дона камтар. аз 12 7 гирем 5 мешавад. офарин Муҳаммад, ҷавоби шумо дуруст аст. инҷо саволҳои шарти аввали барнома ба охир расид. биёед якҷоя холҳои иштирокчиёнро ҳисоб мекунем ва мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол шавад. дар натиҷа ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. моро ду шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб, расидем ба шарти дуюми барнома. саволҳои ин шарт аз афсонаҳо тартиб дода шуданд. агар омода бошед, шартро шурӯъ кунем. омода ҳастед бачаҳо? бале. саволи аввал чунин аст. дар афсонаи Чилпо барои чӣ Чилпо ба дарс дер мекард? марҳамат Омина. برای آنکه چیلپا داشت، برای آنکه آنها را میشد بعد قوق میکرد تا چیل پایش فال میپوشید در میشد. хуб, саволи дуюм. қаҳрамонҳои афсонаи бузаки ҷингилапоро ном бар кунед. марҳамат Имрон. قهرمان‌های بزرگ جنگلاپان اینها است: سگ، بوس، شغال، گرگ و پسر بزرگ. офарин. имрон, метавонед номҳои бузичаҳоро номбар кунед? алулак, булулак, штексани, танурак, мехчапарак, тоқчапарак, болопарак, поёнпарак, болошинак, поёншинак. офарин Имрон, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи сеюм. дар кадом афсона сеҳргари афсонавӣ ба духтараки ятим барои ба базм рафтанаш кӯмак мерасонад? марҳамат Муҳаммад. در افسانه زالوشکا سرگر افسانوی و دخترک یتیم کمک کرد که وی به بزم رود. سرگر افسانوی و دخترک سر لباس زیبا و پایافزار تو فقط. офарин. хуб, саволи чорум, қироати шеър. бачаҳо, шеър медонед? بله. хуб, аввал Мусафо даст бардошт. марҳамат Мусафо. وطن سیریشتی من بقا و سر نوشتی من زمین نظر دوشتی من بیشتی من. аҳсан ба шумо Мусафо. دیاری نامدارم تاجیکستان، اومد و افتخارم تاجیکستان، در آغوشی تو من شاد و فرامد، توی باغ و بهارم تاجیکستان، ببوسم ریزه خاکی تو را من، توی باغ و بهارم تاجیکستان، همیشه گل کنانش اون نما کن، بدن را بازدارم تاجیکستان. офарин. марҳамат Омина. دوشنبه پایتخت تاجیکانی، برایم بهترین شهر جوانی، مثالی اختری خورشید تابان، بخواهم جاویدان پایندمان. اگر گویند جنت در زمین، یقین دانم بیشتی تاجیکستانی. اگر گویند جنت در زمین، یقین دانم بیشتی تاجیکانی. برایم تار و مهرم را ببستم و آب و نان تو سبز هستم. تو را من میپرستم ای دوشنبه، سراوانی تو هستم ای دوشنبه. аҳсан. سروری ما جان فدای ملت است، از پی و بخت و صفای ملت است. هر کجا باشد زبانش تاجیکیست، غلط شیرینش صدای ملت است. پیشوا بودن نشانی خدمت است، صرف عمری خود برای ملت است. زیمبی داند پیر و برنای دیار، رهبر آمای صاحب دولت است. офарин бачаҳо. инҷо шарти дуюми барнома ба охир мерасад. биёед холҳои иштирокчиёнро ҳисоб мекунем ва мегузарем ба шарти сеюми барнома. шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд.
дар ин шарт низ иштирокчиён ғолибиятро аз даст додан намехостанд. кӯшиш мекарданд аввалин шуда ба савол ҷавоб гардонанд. дар натиҷа ҳар яки онҳо як холиро соҳиб шуданд. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. ниҳоят расидем ба шарти сеюми барнома. дар ин шарт саволҳо доир ба олами атроф омода шуданд. саволи якум чунин аст: ҳодисаҳои табииро номбар кунед. марҳамат, Имрон. ҳодисаҳои табиат инҳо мебошад: шамо, раъду барқ, обхезӣ, боридани бисёри барф, ларзидани замин. офарин, Имрон, шумо ба саволи пешниҳод намудаи мо тавонистед ки ҷавоби дуруст гардонед. хуб, саволи дуюм: ҳашароте ки ба одам дар ҷамъоварии асал ёрӣ мерасонад. марҳамат, Омина. дар ҷамъоварии асал занбур ёрӣ медиҳад. яъне дар ҷамъоварии асал ба одамон занбур ёрӣ медиҳад, ҳамин-тар? бале. ин кор чӣ хел сурат мегирад, Омина? занбур ба болҳои гулҳо менишинад. аз онҷо шаҳди гулро мегирад. баъд асал ҳосил мешавад. шумо асалро дӯст медоред? бале. офарин. саволи сеюм: маконе ки дар он ҷо одамон метавонанд бе ягон тарсу ҳарос ҳайвонҳои ваҳширо тамошо кунанд чӣ ном дорад? офарин, Мустафо. аввалин шуда даст бардошед. хуб, ҷое ки мо метавонем ҳайвонҳоро тамошо кунем, боғи ҳайвонҳо мебошанд. дар он ҷо ҳайвонҳо дар пушти панҷараанд, барои ҳамин ба мо зарар намерасонанд. вале мо бояд ба вақти ба боғи ҳайвонҳо рафтан, бояд мо қоидаҳои бехатариро риоят кунем. бояд ба назди ҳайвонҳо наздик нашавем. аҳсан, Имрон, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи охирин, яъне саволи чорум: рангин камон баъд аз кадом ҳодисаи табиӣ пайдо мешавад ва аз кадом рангҳо иборат аст? марҳамат, Муҳаммад. рангин камон баъд аз борон пайдо мешавад. вақте дар фасли баҳор борон меборад ва боз офтоб мебарояд, дар чунин ҳолат ранги камон пайдо мешавад. рангин камон 7 ранг дорад: кабуд, сабз, зард, сурх, бунafш ва ғайр. офарин, Муҳаммад, ҷавоби шумо дуруст аст. инҷо шарти сеюми барнома ба охир мерасад. биёед холҳои иштирокчиёнро ҳисоб мекунем ва ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома нисарак иштирокчӣ пешдастиро аз даст додан намехост. чун ин шарти охирини барнома аст, кӯшиш менамуданд холҳои бештарро ба даст оранд ва дар натиҷа ин шарт низ баробар ба анҷом расид. ҳамин тариқ баъд аз ба анҷом расидани се шарти барнома ҳама иштирокчиён холҳои баробарро соҳиб шуданд. барои муайян намудани ғолиб саволи иловагӣ пешниҳод мегардад. бо мо бимонед ва ғолиби барномаро якҷо муайян мекунем. тамошобинони азиз, тавре ки шумо мушоҳида намудед, дар ин барнома ҳама иштирокчиён фаъол буданд, ҳама ҳозирҷавоб буданд. аз ин рӯ ҳама тавонистанд чорхолиро ба даст оранд. барои муайян кардани ғолиб мо боз як саволи иловагӣ ба шумо пешниҳод менамоем. ҳар нафаре ки аввалин шуда даст мебардорад ва ба савол посухи дуруст мегардонад, ғолиби барнома дониста мешавад. хуб, бо диққат бошед. савол чунин аст: ноҳияҳои шаҳри Душанберо номбар кунед. Омина аввалин шуда даст бардошт. марҳамат, Омина. ноҳияи Сино, ноҳияи Шоҳ Мансур, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хуб, Омина, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон кадом шаҳр аст? шаҳри Душанбе. офарин, Омина, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. чӣ тавре шоҳид будед, Омина тавонист аввалин шуда даст бардорад ва ба саволи иловагӣ ҷавоби дуруст гардонад. аз ин ҷо ғолиби барномаи имрӯзаи мо Омина мебошад. Омина, ғолибият муборак. хуб,
бинандагони азиз, тавре ки шумо мушоҳида намудед, ба саволи иловагӣ Омина аввалин шуда даст бардошт ва посухи дуруст гардонид. аз ин рӯ дар ин барнома ғолибият насиби Омина мегардад. аҳсан Омина, ба шумо. хуб тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии Дунояк. то барномаҳои оянда